ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо карда моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чанд соат пеш охирон муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 298 баргузор гардид ва ҳамчунин Александр Волконовский ва Илия Топурия суханҳои охирони худро пеш аз муҳориба гуфтанд. биёед тамошо мекунем. инак ман бо довталаб хонумон ва ҷанобон, Илия, муддати дароз ту ин муҳорибаро мехостӣ. ту боварии сахти худро нишон дода истодаӣ. фикрҳои худро баён кун ки моро пагоҳ чӣ интизор аст. ман тайёрам ҷо. шумо шоҳиди он мешавед ки пагоҳ ман таърих эҷод мекунам. пагоҳ вом мехӯрем. боз як шаби дигар. барор ҷаноб Илия Топурия, хонумон ва ҷанобон, ман бо чемпион. ин ҷавон рафтори ҷолиб карда истодааст. ӯ дар пресс-конференсия камарбанди туро гирифт. дар баъзе ҳолатҳо ноэҳтиромӣ кард. ман медонам ки ту инсони боифтихорӣ, чемпиони боифтихорӣ. гӯй ки моро пагоҳ чӣ интизор аст. акнун ҳамаи ин корҳо дар қафо монд. ӯ бояд ки бо ман ба октагон барояд. ман ба ӯ нишон медиҳам ки чӣ гап аст. ӯ дар пресс-конференсия шикаст ва дар ҷанг низ мешиканад. ҳоло ҳам чемпион. рафтем. чемпион, хонумон ва ҷанобон. дӯстон, хотиррасон мекунам ки турнир аллакай ҳамин шаб, аниқтара шаби шанбе ба якшанбе баргузор мегардад ва аз соати 2:30 ба вақти Москва ва 4:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграми мо бошад дар якум комментарий закрепидшуда. дӯстон, танҳо ба ҳамин ссилка дароед, чунки аз нои мо телеграм-каналҳои бисёр кушоданд. барои ҳамин танҳо ба ссилкаи дар якум комментария буда даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. шаби гузашта пресс-конференсия бахшида ба турнири UFC 300 баргузор гардид ва дар ин пресс-конференсия Ҷастин Геҷе ва Макс Холлоуэй ҳузур доштанд ки баъди ба анҷом расидани пресс-конференсия муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. биёед тамошо мекунем. бояд гуфт ки турнири UFC 300 рӯзи 14 апрел баргузор мегардад ки дар он Геҷи зидди Холлоуэй муҳориба мегузаронад. ҳамчунин дӯстон, фаромӯш намекунем ки ба наздикӣ аниқтара шаби 24 ба 25 феврал турнири UFC Fight Night дар Мексико баргузор мегардад ки дар он варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов баромад мекунад. рақиби ӯ бошад варзигар аз Венесуэла Эрик Силва хоҳад шуд. ссилкаи пахши мустақими муҳорибаи Муҳаммадро низ мо дар телеграм-канали худ мегузорем. барои ҳамин ҳатман даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментарий закрепидшуда. дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.